ҷамъомади тантанавӣ бахшида ба рӯзи забони давлатӣ дар вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки намояндагони кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, иттифоқи нависандагони кишвар ва ҳайати кормандони вазорати молия ҷараён гирифт. Дар оғози ҷамъомад роҳбарияти вазорат ҳозиринро ба муносибати рӯзи забони давлатӣ самимона табрик намуда дар фаъолияти ҳамарӯзаи онҳо баҳри пешрафти ҷомеа бурдбориҳо таманно намуданд. Зикр шуд ки пас аз қабули қонуни забон дар ҳаёт татбиқ намудани муқаррароти он шурӯъ гардид ва тӯли ин муддат он боз шукӯҳу шавомати пешинаашро аз нав доро гашт. Забони тоҷикӣ ба забони коргузории идораҳои давлатӣ, корхонави ташкилотҳо табдил ёфта, дар ҷаласаи ҷамъоматҳои сатҳҳои гуногун бо ин забони ноби тоҷикӣ сухан мегӯянд. Дар таълимгоҳҳои миёнаву олӣ бо ин забон тадрис менамоянд, таҳқиқот мебаранд, асарҳои илмию адабӣ эҷод мекунанд. Зимни суханрониҳо иштирокчиён зикр намуданд ки дар солҳои соҳиби истиқлолии кишвар ба забони давлатӣ таваҷҷӯҳу ғамхориҳои зиёде зоҳир карда мешавад. Ба масъалаи омӯхтани забон, гиромӣ доштани забони давлатӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аҳамияти махсус дода дар суханрониҳо, мулоқоту вохӯриҳои сершумори худ муҳимияти ин масъаларо пайваста таъкид менамоянд. Дар ин замина қайд гардид ки дар вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон комиссияи татбиқи қонуни забон фаъолияти пурсамар дорад. аъзои комиссия мақсад доранд ки дар оянда низ таҳти муқаррароти қонуни забон фаъолияти худро густурда ба роҳ монда дар татбиқи он саҳми худро гузоранд. дар идомаи ҷамъомади тантанавӣ ҳозирин дар мавриди шӯҳрату шони забони тоҷикӣ аз давраҳои гузашта то имрӯз андешаронӣ намуданд.